бале, Макс ҳақ аст. Агар марказ тарконда шавад, тамоми кишвар аз алоқа канда мешавад. мо бояд бе марказ роҳи табодули иттилоотро ташкил намоем. дар сурати сар задани ҷанг, мо новобаста аз марказ бояд мубориза ва ҳамоҳангро идома дода тавонем. салом Макс, чӣ шуд? Президент чӣ гуфт? ташкил намудани шабакаи беназире ки моро муттаҳид ва муҳофизат мекунад. ба оғози интернет се шабака асос гузошт: ARPANET, NPL ва Cyclades. ин се шабака натиҷаи кори низомиён, ширкатҳои тиҷоратӣ ва ҷомеаи илмӣ мебошад. ҳар як шабака дар эҷоди шабакаи нави интернетӣ саҳми худро мегузорад. ин номи шабакаро Винтон Сёрф гузоштааст ки ӯро падари интернет ном мебаранд. дар соли 1972 ба оммаи васеъ таъсиси шабакаи навро эълон карданд. дар охири солҳои 80 иттиҳоди шӯравӣ низ ба ин шабака пайваст шуд. агар дар шабакаҳои аввал иттилоотро ба таври дастӣ интиқол додан лозим мешуд, бо гузашти вақт суръати интиқол тариқи сим афзуд ва ҳоло бошад бидуни сим. аллакай дар солҳои 90 ва 2000 шабака бо суръат рушд мекард. дар атрофи интернет ширкатҳои компютерӣ мисли Google ва Facebook пайдо шуданд. рушди интернет ба васоити ахбори омма ва соҳаи расонаӣ дар маҷмӯъ таъсири калон расонд. шабакаҳои иҷтимоӣ, ҷусторҳо, хидматрасониҳои YouTube ва Vimeo пайдо шуданд, ки қисман телевизионро иваз мекунанд. интернет чунон рушд карда, ки имрӯз дар асоси ҷустуҷӯҳои мо рӯйхати хоҳишҳоямон тартиб дода мешаванд. бале Макс, хоҳишҳо. ширкатҳо бар асоси маълумоти ҷамъоваришуда маҳсулоти худро таблиғ ва эҷод мекунанд. ин тарзи ҷамъоварии иттилоот Big Data ном дорад. дигар ба ширкатҳо зарур нест, ки дари шуморо кӯфта аз хоҳишатон пурсон шавад. худи шумо инро дар ҷустор ва ё шабакаи иҷтимоӣ менависед. Макс, дар саҳифаи ту дар бораи қод маълумот зиёд аст. бинобар ин ҳамчун реклам аз қод чӣ тайёр кардан мумкин аст барояд пешкаш карда мешавад. дар воқеъ, оё ту медонӣ, ки дар интихоботи соли 2016 иёлоти муттаҳидаи амрико яке аз номзадҳо эҳтимол Big Data-ро истифода бурда бошад то ба мардум чӣ ваъда диҳад? Макс, аз иттилоот набояд маҳкам шуд. ба мо зарур аст, ки биомӯзем то дар зери таъсири технологияҳо намонем ва иттилооти дурустро аз қалбакӣ фарқ карда тавонем. шумо чӣ гуна интернетро истифода мебаред? акнун биёед бевосита ба худи дарс гузарем.